о ҷонждан салом балахшон саранг тамавул фуксос тамавул ҷуруф салом алейкум рабной аллоҳо ҳама вақт чойхонат серодан боша омин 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 ҳазор раҳмат афаҷон ҳазор раҳмат маҳз ҳами дуоҳои шумо иншааллоҳ ки корои мо пеш меравад барор дорам исмоил эркин файзло не намешнасу киям эркини қаерки я эркина медонам ҳамсоя мо файзлоев нест ава иброҳимов акая реклама накарди подписчико бухеза салим пабҷи кияи баробар агар ҳаромае бале узбек тилини биласизм шумо заказ карда будем казанка бо 5 та не камол худа набуде касе 5 та где это Санкт-Петербург метро Приморский мети казанка бо бепул ҳозимиём бале биохи марум туруд хушрӯи помирилови помир да хизмат карагем даша